дар асоси татбиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе аз ҳисоби заминҳои ноҳияи Рӯдакӣ ба ҳудуди пойтахт зиёда аз 7659 гектар замин ворид гардид. Заминҳои воридшуда ба ҳудуди ноҳияи Сино ба 2324 гектар баробар аст. Тағйир додани сарҳади маъмурию ҳудудии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакӣ дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 152 аз 29 феврали соли 2020 амалӣ гардид. Ҳамин тавр дар заминаи талаботи нақшаи генералӣ сарҳади шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакӣ тағйир ёфт. Баъдан дар асоси амри раиси шаҳри Душанбе аз 16 апрели соли 2020 таҳти рақами 76 барои муайян намудани гузариши хатти сарҳад байни ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Душанбе, тақсимоти ҳудудии ноҳияҳои маъмурӣ ва ба қайдгирии амволи ғайриманқули шаҳрвандони воқеӣ ва ҳуқуқӣ гурӯҳи корӣ таъсис дода шуд. Гурӯҳи корӣ фаъолияти хешро тибқи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ амалкунанда ба роҳ монда, гузариши хатти сарҳади байни шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакиро мушаххас намуданд. Хатҳои марзӣ асосан роҳу пул ва дарёву кӯчаҳо мебошанд. ҳамин тариқ тартиб додану гирифтан ва ба қайдгирии амволи ғайриманқул дар ҳудуди заминҳои воридгардида новобаста аз шакли моликият муайян карда шуд. ҳамакнун қисми мушаххаси истиқоматкунандагони ноҳияи Рӯдакӣ сокини шаҳри Душанбе шуданд. моҳи марти соли 2021 таҳти рақами 49 қарори Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе дар бораи қабул ва эътироф намудани молу амволи коммуналии шаҳри Душанбе вобаста ба тағйир ёфтани сарҳади маъмурии шаҳри Душанбе ба тасвиб расид. Дар асоси қарори мазкур молу амволи дар ҳудуди зиёдтар аз 7659 гектар қитъаи замини бо тартиби муқаррар гардида ба ҳудуди шаҳри Душанбе ворид гардида эътироф ва қабул карда шуд. қитъаҳои ворид гардида ба ҳудуди ноҳияи Сино аз ҳисоби заминҳои ҷамоати деҳоти Чоряккорон, Чортепа, Чимтепа ва сари киштии ноҳияи Рӯдакӣ мебошад ки масоҳати он 2324 гектарро ташкил медиҳад. ҳамакнун ин қисмати заминҳо таҳти идоракунии муассисаву идораҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино қарор дорад. дар доираи талаботи нақша генералии шаҳри Душанбе аз ноҳияи Рӯдакӣ ба ҳудуди ноҳияи Сино 30 маҳалла ворид гардид. 5 маҳалла аз ҷамоати деҳоти Чоряккорон, 8 маҳалла аз ҷамоати деҳоти Чортепа, 4 маҳалла аз ҷамоати деҳоти Чимтепа ва 13 маҳалла аз ҷамоати деҳоти сари киштӣ. шумораи хоҷагиҳои воридшуда ба ҳудуди ноҳияи Сино аз 30 маҳалла 18172 ададро ташкил медиҳад ки теъдоди аҳолии он дар умум аз 87331 нафар иборат мебошад. дар асоси талаботи нақшаи генералии шаҳри Душанбе иншооти гуногуни маъмуриву иқтисодӣ ва иҷтимоиву коммуналӣ дар ноҳияҳои пойтахт ба қайд гирифта шуданд. дар мақомоти ноҳияи Сино аз ҳисоби иншооти воридшуда 12 адад муассисаҳои соҳаи маориф ва 9 адад муассисаҳои соҳаи тандурустӣ сабти ном шуданд. маркази саломатии деҳоти Арбобхотун як сол қабл дар мақомоти ноҳияи Рӯдакӣ сабт гардида буд. ҳамакнун ин маркази саломатӣ ба ноҳияи Сино тааллуқ дорад. ба ин монанд шумораи муайяни иншооти иҷтимоиву маъмурӣ ва марказҳои хизматрасониву маишӣ дар мақомоти ноҳияи Сино сабт гардиданд. бо назар дошти он ки аз ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ ба шаҳри Душанбе аз он ҷумла ноҳияи Сино қитъаҳои замини муайяне ворид гаштанд ва дар қатори қитъаи замонаи ворид гашта яъне бинои иншоотҳо низ тибқи санадҳои дахлдори тартиб дода шуда аз ҷониби масъулини ноҳия қабул гардиданд. аз он ҷумла дар соҳаи тандурустӣ бошад агар 9 адад муассисаҳои тандурустӣ, яъне аз ин 8таш бевосита ҳисоби яъне буҷавӣ ва якта хусусӣ мебошад. аз 8 адад муассисаҳои тандурустии буҷавӣ 7 ададро яъне бевосита бунгоҳҳои тиббӣ ташкил медиҳанд ки шумораи коргарошон аз 2 то 4 нафара. маркази саломатии деҳоти Арбобхотун ба 25 000 нафар аҳолии маҳаллаҳои атроф хизмати тиббӣ мерасонад. дар ин марказ 30 нафар кормандони соҳаи тандурустӣ фаъолият доранд. барои мутобиқ гардонидани инфрасохтор ва хизматрасонии он ба талаботу муқаррароти шаҳрдорӣ тадбирҳои мушаххас андешида шудааст. он чизе ки мо қабул кардем ба талаботи шаҳрдорӣ масалан қариб ки мувофиқа набуданд ва бо назардошти он ки масалан ҳам зиёд шудани шумораи аҳолӣ ва бо инобати талаботи бевоситаи шаҳрдорӣ имрӯз аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ вобаста ба соҳаи тандурустӣ ва ҳам маориф ки яке аз соҳаҳои афзалиятноки бевоситаи сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳри Душанбе ба ҳисоб меравад, ба инобат гирифта ба масъулини
дахлдори шаҳрӣ ва ноҳиявӣ супоришҳои дахлдор дода шуданд ва барои масалан ба талаботҳои шаҳрдорӣ мувофиқа кардани ҳамин бунгоҳҳои тиббӣ барои азнавсозӣ ёки таъмирҳои асосӣ аллакай тадбирҳои зарурӣ андешта шуда ва ба нақша гирифта шуданд ки ояндаи наздик ҳамин муассисаҳо пурра азнавсозӣ шаванд. маркази саломатии деҳоти арбобхотун соли 1991 ба фаъолият оғоз кард. бо инобати зиёд шудани аҳолӣ соли 2019 дар ҳудуди марказ бинои иловагӣ бунёд гардид ки дорои шароитҳои лозимии хизматрасонии тиббӣ аст. дар ин маркази саломатии деҳоти арбобхотун аз ҳуҷраҳои дандонпизишкӣ, ҳуҷраҳои духтури амрази занона, тибби оилавӣ, лаборатория, ҳуҷраи ЭКГ, ултрасадо, ҳуҷраи духтури чашм шароитҳоро таъмин кардем. 31 январи соли 2021 аз ноҳияи рудакӣ ба ноҳияи Сино 10 муассисаи таълимии буҷавӣ, 1 литсей, 1 гимназия ва 1 боғчаи хусусӣ ворид гардид. бо ин тартиб сафи хонандагон дар ноҳия зиёд шуд. бо ворид шудани беш аз 10 муассисаи соҳаи маориф ба ҳудуди ноҳияи Сино 13 000 нафар хонандагон ба теъдоди умумии муҳассилини мактабҳои ноҳияи ғарбии шаҳри Душанбе замъ шуд ки ин ҳолат дар навбати худ норасоии синфхона ва азнавсозии мактабҳоро ба вуҷуд овард. дар муассисаҳои таълимие ки аз ноҳияи рудакӣ ворид шуданд хеле камбудиҳо хеле зиёд ҳастанд. ин ба таъмири асосӣ ниёз доштан, ба азнавсозӣ ниёз доштани муассисаҳои таълимӣ мебошад. албатта шуъбаи маориф ҳаракат карда истодааст ки баъзе камбудиҳо аз норасоии китобҳои дарсӣ таъмин кунад, лекин бо баробаре ки мо чораҳои зарури дида андешида истодем, кабинетҳои фаннӣ намерасанд, тахтҳои электронӣ намерасанд ва аз шуъбаи маориф ба мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино муроҷиат карданд, ба мақомоти иҷрои ҳокимияти шаҳри Душанбе ва сайри раёсати маорифи шаҳри Душанбе муроҷиат карда дархост равон карданд ки ба таъмири муассисаҳои таълимӣ ва азнавсозии муассисаҳои таълимиро ба нақша дар оянда ба нақша дароранд. албатта ҳар як муассисаи таълимие ки аз ноҳияи рудакӣ ворид шудааст, онҳо бояд ба шаҳрдорӣ мутобиқат бошанд, бояд муассисаҳои замонавӣ бошанд ва шуъбаи маориф ҳаракат мекунад ки муассисаҳои таълимие ки аз ноҳияи рудакӣ ворид шуданд ба шаҳрдорӣ мутобиқат кунанд, замонавӣ бошанд, хонандагон аз таҷҳизоти нав, аз компютерҳо бохабар бошанд, дар он кор кунанд, аз тахтҳои электронӣ. мо медонем ки замона пеш рафта истодааст ва муассисаҳои таълимие ки ворид шуданд бояд ба монанди он мактабҳое ки дар ноҳияи Сино фаъолият мекунанд баробар бошанд. дар баробари ворид шудани 13 000 хонанда ба муассисаҳои соҳаи маорифи ноҳияи Сино мушаххас аст ки дар солҳои хониши 2022-2023 масъалаи таъминоти китоби дарсӣ ва омӯзгорон дар мактабҳо ба миён меояд. мутахассисони шуъбаи маорифи ноҳияи Сино масъалаи норасоии кадрҳои соҳибтахассуси омӯзгориро мавриди баррасӣ қарор дода, вобаста ба ҳалли мушкилоти мавҷуда тадбирҳо андешидаанд. дар муассисаҳое ки аз ноҳияи рудакӣ ворид шуданд омӯзгорон мерасанд, эҳтиёҷ надорем. дар ноҳияи Сино ҳамагӣ 63 нафар эҳтиёҷи кадрӣ дорем ки онро мо ҳаракат карда истодем ва аллакай ба нақша гирифтем. дар соли хониши нави 2022-2023 эҳтиёҷи кадрӣ намешавад. мо вохӯрӣ гузарондем дар донишгаҳҳои олии шаҳри Душанбе ва он ҷавононе ки донишгаҳҳои олиро хат мекунанд аллакай бо рухсат ба муассисаҳои таълимии мо ворид мегарданд ва фаъолияти худро оғоз менамоянд. миёни 10 муассисаи соҳаи маориф ки дар асоси талаботи нақшаи генералии шаҳри Душанбе ба ҳудуди ноҳияи Сино гузашт ҳастанд мактабҳое ки ба таъмири умумӣ ниёз доранд. барои ба таъмири капиталӣ фаро гирифтан то имрӯз ба суратҳисоби аксар мактабҳо маблағи муайян ворид гардидааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 112 ноҳияи Сино соли 1938
мавриди истифода қарор гирифтааст. Ин мактаб ба таъмири умумӣ ниёз дорад. роҳбари муассиса ба мо иттилоъ дод ки имсол дар мавсими таътил барои ба таъмири пурра фаро гирифтани мактаб аз ҳисоби буҷаи мақомоти шаҳри Душанбе 300 000 сомонӣ маблағ ҷудо шудааст. ин дар ҳолест ки ин муассисаи таълимӣ вақте дар ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ қарор дошт, ҳамасола барои таъмир ба сурати ҳисоби он аз 30 то 45 000 сомонӣ маблағ ворид мегардид. маърифчиёни ноҳияи Сино бо як умедворӣ изҳор медоранд ки дар масъалаи таъмири мактабҳои воридшуда ва таъминоти онҳо бо китобҳои дарсӣ дар соли нави хониш ва ҳамзамон муҳайё намудани шароити арзандаи таҳсил ба хонандагон дар соли ҷорӣ ба пешравиҳои назаррас ноил мегарданд. барои бартараф намудани ҳама камбудиҳое ки дар муассисаҳои таълимӣ ки аз ноҳияи рӯдакӣ ворид шуданд, ин вақт лозим аст ва мо ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем ва боварӣ дорем ки бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати ноҳияи Сино, мақомоти иҷрои ҳокимияти шаҳри Душанбе ва сарраёсати маъриф шаҳри Душанбе камбудиҳое бартараф намоем. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва ноҳияи Сино ба нақша гирифтанд ки дар доираи имкониятҳои мавҷуда давра ба давра иншооти таъмирталаби воридшуда ба ҳудудҳои марзию маъмуриро таъмиру азнавсозӣ намоянд. дар асоси татбиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе аз ҳисоби заминҳои ноҳияи рӯдакӣ ба ҳудуди ноҳияи Сино баъд аз ворид шудани беш аз 2324 гектар замин ба ҳудуди ноҳияи Сино дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бахши кишоварзӣ таъсис дода шуд. масъулони бахши кишоварзии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино барои ба гардиши кишоварзӣ фаро гирифтани ҳар қитъаи замин ва истифодаи самараноки он нақша чорабиниҳо тартиб дода, бо хоҷагидорону кишоварзон вохӯриҳо доир намуда корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронинданд. дар ҳудуди заминҳои воридгардида чораҳои ҳатмии риоя ва иҷрои қонунгузорӣ амалкунанда оид ба замин, сохтмон, меъморӣ ва шаҳрсозӣ андешида шуда, корҳои бунёдӣ дар замин ва маҳаллаҳои ноҳия аз рӯи талаботи нақшаи генералии шаҳри Душанбе татбиқ гардида истодааст. дар ин замина хотиррасон мекунем ки дар ҳудуди ноҳияи Сино ҳамагӣ беш аз 6224 гектар замин мавҷуд аст. аз он ҷумла заминҳои корами обӣ 776 гектар, боғ 77 гектар, наздики 2 гектар тутзор, 2 гектар боғҳои коллективӣ, 18 гектар чарогоҳ, 1702 гектар заминҳои назди ҳавлигӣ, 36 гектар заминҳои ёрирасони шахсии шаҳрвандон ва 367 гектар буттазор. масъалаи самаранок истифода бурдани ҳар қитъаи замини назди ҳавлигӣ ва хоҷагиҳои хурди деҳқонӣ ҳамакнун шохаи дигари фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Сино мебошад. истиқоматкунандагони маҳаллаву ҷамоати воридгарда ба ноҳияи Сино таъкидҳои пайвастаи раҳнамусози роҳбари давлатро ҷиҳати оқилона истифода бурдани ҳар қитъаи замини корам сармашқи кори худ қарор дода, дар замини назди ҳавлигӣ гармхона ташкил намуда, ҳамзамон кишти зироатҳоро сари вақт анҷом дода, аз як замин ду-се ҳосил рӯёнда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ғизоиро зиёд менамоянд. истифодаи мақсадноку самараноки замин ва заҳмати шабонарӯзӣ имкон фароҳам меорад ки ҳар як оила ҳосили фаровони барвақтии сабзавоту полезиро ба даст оварда, сатҳи зиндагии худро баланд бардошта, дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳм гузорад.